инна лиллоҳ ва инна илайҳи роҷиун. бародарои азиз, дар навори имрӯза як хабари ғамгинкунанда дорам барои шумо. раиси маҳаллаи деҳаи қиёта видео карда будем ва барои гумшавиш аз шумо хоҳиш карда будем ки ҳамин видеоро паҳн кунем то ҳамин бародарро пайдо кунем. ҳуруму Фозилҷон буд номи фамилияш. аллоҳ раҳмату мағфираташ куна. ҳамин нав як хабарро расонданмон. ҷасади ҳамин бародарро пайдо кардиян айморги Ростов. айморги Ростов ҷасадша пайдо кардиян. оз Тоҷикистон роиш накардиян, лекин роиш мекунанд иншааллоҳ. хулоса ин бародармон ҳамроҳи ҳамин армияи Россия контракт бастагӣ будай, ҷанг рафтагӣ будай ва дар ҳамунҷа вафот мекуна. ҷасадаш дар морг будай. хоб вақте ки дар ҳама ҷо муроҷиат кардан, отделиёда рафтану шикоят кардан, муроҷиат кардан, баъд видео кардему истикарем, хабар омад ки ҷасадаш дар морг қарор дорад. ин дар ҳамин май беному нишон шудагӣ рӯзи 19 дагӯем пайдо шуд, 19 июн дар. хоб ҳама каса ба дуо бошем бародарои азиз. барои хонаводааш сабри ҷамил мехоҳам. аллоҳи нозанин ба фарзандош, ба аҳлу байт сабри ҷамил тия ва аллоҳи нозанин ҷаннатулфирдавса насиби бародармон гардона. хоб бародаро видеоро падилитса кунем, паҳн кунем ва миннатдории худро ба ҳамаи шумо мерасонам. бародарое ки видеоро лайк мондем, паҳн кардем, падилитса кардем, дастгирӣ кардем, суханои хуб нависонден. хоб бо суханои хуб нависонен, бо дуоҳои хуб нависонен. Омин гӯен дар комментария ҳама каса. аллоҳ нигаҳбонтон.